ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TG қарор доред ва мо имрӯз хабарҳои эксклюзивро махсусан баҳри шумо пешкаш мекунем. ва пеш аз саршавии видеоролига ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки лайқати моро дастгирӣ кунед. Лайк мондани шумо он қадар вақтро намегирад, аммо барои пешравии шабакаи Knockout TG хело зарур ва муҳим мебошад. Чунки бе лайк YouTube видеоҳои моро пешкаши шумо намегардонад. Лайка ки зер карда бошен, мо сар мекунем. соли 2021 барои варзишгарони тоҷик як соли пурбаро ва муваффақ буд. ҳамакнун соли 2022 бо ҷангҳои ҷолибу диданӣ оғоз мешавад. Сараввал рӯзи 28 январ дар шаҳри Москва дар турнири навбатии IMC Fight Nights ки дар Crocus City Hall Arena баргузор мегардад, ду ҷанговари тоҷик ҷангҳои дебютии худашонро пешкаши мо мухлисон мегардонанд. Дар ин бора мо танҳо ба шумо хабар дода истодаем. ҳоло ин хабар ба таври расмӣ аз тарафи ягон нафар ё ягон ташкилот эълон нагардидааст. ва худи ин ду ҷанговар, якеаш Муҳим Гулобов аз дастаи Тим Баёнов ва дуюм ҷанговар ки ҳамон бегоҳ дар ҳамин турнир баромад мекунад, ин ҷанговар аз дастаи Акбар Доробшон Аботов мебошад. хотиррасон мекунам ки ҳар ду ин ҷанговарро менеҷери нави тоҷик дар соҳаи ММА Баҳриддин Ҷалолов пешниҳод кард ва Баҳриддин Ҷалолов аз оғози корномаи менеҷерии худ дар соҳаи ММА аввалин шуда хабар дод. ҳамакнун ба Баҳриддин Ҷалолов дар корномаи менеҷерӣ барор ва бурдборӣ ва чемпион кардани ҳар як варзишгарро орзумандам. бигзор тамоми ҷанговароне ки ту пешниҳод мекунӣ ҳамашон чемпион ва номбардори парчаму миллати Тоҷикистон гарданд. мегузарем акнун ба корномаи ҷанговарон. Муҳиб Гулобов аз дастаи Тим Баёнов дебюти якуми худашро дар ташкилоти IMC Fight Nights рӯзи 28 январ бар зидди ҷанговари рус Николай бо лақаби Питбул Денисов баргузор мекунад. рақиби ӯ аз Федератсияи Русия мебошад. Николай Питбул то ҳол дар ягон ташкилоти олиб ҷанги касбии худашро баргузор накардааст ва ин набард муҳорибаи дебютии ӯ мебошад. рекорди касбии Муҳиб Гулобов 1-0 мебошад. ӯ аввалин ғалабаи худашро 28 феврал дар турнири чемпионат Кализеи 19 баргузор карда бо усули нокаути техникӣ дар раунди якум ғалабаро ба даст овардааст. ба Муҳиб Гулобов дар дебюти аввалини худ ғалабаи дурахшонро орзумандам. ҷанговари дигари мо ки дар ҳамин турнир баромад мекунад, ин Доробшон Аботов аз клуби Акбар мебошад. Доробшон Аботов 22 сол дорад. рекорди касбии ӯ 4 ғалабаи бебохт мебошад ва охирон муҳорибаи худро 24 июли соли 2021 дар турнири Asa Young Eagles 19 бар зидди Темирлан Ашаханов Доробшон Аботов баргузор кардааст ва бо қарори якҳозаи доварон ғалабаро ба даст овардааст. айни ҳол дӯстон ба Доробшон Аботов рақиб наёфтаанд. ҳамин ки номи рақибро эълон карданд, мо ҳатман ба шумо хабар медиҳем. ба Доробшон Аботов низ дар ин набарди дебютии IMC Fight Nights ғалабаи дурахшонро орзумандам. асос бе ҷароҳат ғалабаро ба даст овардан. хуб дӯстон, шумо низ дар комментария дастгирӣ кардани ин ду ҷанговари тоҷикро ки аввалин ҷангҳояшонро дар яке аз ташкилотҳои калони Федератсияи Русия баргузор мекунанд фаромӯш накунед. шахсан ман худам ҳамаи комментарияҳои шуморо мехонам ва беҳтаринҳояшро лайк мегузорам. инҳо буданд хабарҳои эксклюзив ки танҳо мо дар ин бора аввалин шуда ба шумо хабар додем. ба шабакаи мо обуна шавед то ки аз хабарҳои эксклюзив бехабар намонед. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. пас аз чанд соат дар барномаи Чига во мехӯрем. то видеоролики навбатӣ, хайр. ай Тоҷикистон, ҳамадан салом, мардои лоӣ, бачаҳои тоҷик, ай Тоҷикистон.